Ассалому алайкум, бародарони муҳоҷир. Созитанҷи, саломатиё хубам? Саломатиё хубая, накунами по. По кор наменам? По вообще кор намекунам. Вообще кор наменам по мода. Чанд қашида больницае? 2 ҳафта. Иҷа и чи, пампес пӯшидагӣ, я? Пампес дорӣ? Ина, бародарони азиз, ай киҷо мешавад? Ай Куйбеш, ай киҷош? Фрунзе улица. Фрунзе улица. 2 ҳафта шид ҳамиҷа хови. Духтуро чӣ хел гап менан? Мақсад, документ пакумент дорӣ? Ҳечи надорӣ. Бепул чӣ хеле ки главврачам ҳол гуфт, ки як ҳамшаҳрӣ ту ҳамиҷа ҳаст, 2 ҳафта шид ҳамиҷа хова. Чӣ хеле ки ман ҳамеша медонам, ки бародарони та хеле отказ канда, дар як стройка кор мекард, ҷои свалка, ҷои кор мекард. Вақт дина рӯз, 2 ҳафта пеш, як узбек зада буд ҳамиҷа дар больница. Ҳамун главврач ма вақте ки маро файрод кард, ман ҳамиҷа ховам, худ ман миёнум айба. Ҳамура дар 2 ҳафта лечение кан, рӯй кан, оператсия кан, қоидавӣ. Ана вақте ки главврач мегӯяд, ки инаи бача, ки ту ҷуръота занг зада, бачаҳои Кӯлоб, Қурған будастанд, ҷои қатит кор мекарда будастанд, ҳамво отказ кардан айта. Мақсад, даже ягонташ як пиёла чой, ягон чиз ё об, ҳечи. Инаи овое ки мебинӣ, ёро аймин овардум, пур менан метиянада. Хайда чавоз ма овард, айни кран пур, ида чаман овардум дар магазин. Инаи пампес мампес надошти. Хай, ҳозир гирифт, омадем пешаш. Бародари азизам, мо дар ин больница ховем. Хабар мекунам, ки як касалӣ ҳамҷа омадем. Инам пампес, салфетка, маз пасша хай гирифтум, додумаш. 2 ҳафта шид. Духтуро чӣ мегӯям вообще? Ина ҳолшад гахне, бародари азиз. Инами фақат кам метуна, миён миён болош кор мена, тамом. Ҳо, мо тамоман якҷогаи. Ина шланг плангаш задагӣ. Инамиҷа дар қади калидор бе тарафи давлат хока ягон документ надора. Врач одами соза, хайкира гуфтааст, ки мақсад, дар берун партофтан хуб намешава. Хай, иншоалло, бародари азиз, ягон зиқ наша. Иншоалло, ба Раҳмони Раҳим, ин навора мепартем ба як бародара, ҳамун худаш дигаҳ мена. Мисол, хай, ягон чи хайр пайр мена, иншоалло, ҷамъ мешава. Иншоалло, ба Раҳмони Раҳим, роид менем. Духтуро ҳеҷ чи намегам? Пул биём, раҳпулӣ ки бизан, бира хунава. Ҳеҷ намеган, ҳеҷ. Баъди ФМС аз он чӣ меган? ФМС кати ФМС гап мезананд, ки мара хона рой мекунанд. Мара хона чӣ хел рой мекунанд, ки документ пакумент надорам? Ман намедонам, чӣ хона мара рой мекунанд. Охи, ФМС бораи документа, мисол, ФМС меяд, чӣ кора бо депортатсия мена дами ҳолат? ФМС депортатсият мекунад, агар ту паспорт дошта бошӣ. Паспорт надошта бошӣ, тура фотографият мекунанд, суратат мекунанд, отпечатки пальцат мегиранд, тамом. Ҳамун чуба туғри менависиша. Хай, чӣ гуфтани барои бародарони муҳоҷир, ина меҷада ҳамин ғарибӣ гаштаастанд, барои ҳамин чӣ гуфта? Чуа саат саломат гахнанд, чӣ гуфтани? Ман намедонам, чӣ бигӯям. Мақсад, ати кӯмак дар кора, чӣ дар кора барои ҳамин хестан, барои рафтан? Пул мол дорӣ хона бира? Не. Ягон сум пул надорӣ? Дар кадом духтур ховӣ? Кумин иҷа роқасоз намедонам, ман задагим дар ин больница. Давидово да. Куровской, Орехово Зуево. Орехово-Зуевский район. Больница Давидово. Город Давидово. Больница Давидово. Мо заки таиша фикр кунем, мо дар Подмосковьем худ, мо ҳамин дар Москва, Московской областем. Хай, иншоалло, ба Раҳмон Раҳим, ҳамин навора мепартовем, ягон номрота мемонем, оле чӣ менем, ҳамаша туғри менем. Иншоалло, ба Раҳмон Раҳим, ба ҳами як ҳафта, ним ҳафта саат саломат ба ватан меравад, барое ки ина иҷа хова, ин ҷой инаи я тега иҷа ыраса, иҷа ҷои ҳами яра найдидома. Чӣ хела амра соҳиб надора, ирани ыраса. Ҳамин чӣ хеле ки одамое ки соҳиб надошта бошанд, чи фақат ҷошу инамиҷа хидма меганда, пул додагим, да қад калидор ҷон кунанд, пул гирифтаастан ҳар рӯз. Хай, майли, бародар, Худованд нигаҳбонат бошава. Ине пампес мампеса гирифтагитем, ини овора мазора бигир. Хай, як 3 рӯз, 4 рӯз, иншоалло, ба Раҳмон Раҳим, бо меоем, хабарат мегирем.